Салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷуробек. Дар имрӯза видео мо барои шумо нишон медиҳем, ки чӣ хел дар як номер ду ватсап кушоем. Яъне ки ду одам фарқ надорад дар куҷо ҳастанд, метавонанд як ватсапро истифода баранд. Пешаи сар кардани видео бародаро ба касое ки авиабилетҳои арзон лозим бошад, ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Иншоаллоҳ ки дар хизмати шумоем. Барои дар як номер ду ватсап истифода бурдан шумода дар кор мешавад ватсапи оддӣ. Метавонед iPlay Market скачат кунед ва обична ҳамин ватсапро бисёр касо истифода мебаранд. Ва дар дуюм телефон чӣ кор кардан дар кор, кадом программа дар кор, ҳозир ман ба камера шумода нишон медиҳам. Ин ҳамин дуюм телефони мо ҳаст. Ин ҳамин программае ки WhatsWeb дар рӯи экран мебинед. Ин ҳамин программа. iPlay Market скачат мекунед ва дохил мешем ба дуруни программа ва дар инҷа штотакои веб интихоб мекунед. Чӣ хеле ки мебинед дар инҷа шумода штрихкод нишон медиҳад ва чӣ хел ай ватсаби главни, яъне ай телефони худамон даромада ҳамин штрихкода сканер кунем, ҳамаш дар инҷа навистагӣ ай. Ҳозир ман ай ватсапи худумедро чӣ кор кардан дар кор дар шумо нишон медиҳем. Ба ватсаби худамон медроем. Дар инҷа се нуқта интихоб мекунем ва связанные устройства интихоб мекунем. Привязка устройства интихоб мекунем ва блокировка мекушоем. Окей. Бародаро телефони мо пайваст шуд, яъне дар як номер ду ватсап кушода шуд. Ҳозир ман ай ӯ телефон дар шумо нишон медиҳам. Агар мабодое ки удалит кардан хостен, инамҷа меҷиқен ва виити мекунен, уже ай вай телефон удалит мешавад. Ҳозир медроем мо ба ягон номер сообщение менависем барои проверка. Мисол салом. Ҳозир бошад ба камера вай телефона нишон медиҳам, ҳамин смс-и навистагимона ва ай дуюм телефонам нависта мешавад ё не, худи шумо мебинед. Чӣ хеле ки мебинед навистагии смс-и мо дар инҷа ҳаст. Дохил мешавем ва дар инҷа худи шумоям метавонед ки смс нависед. Мисол ҳозир равон мекунем. Ҳозир бо ай телефон мебинем. Хулоса ки ду кас метавонад дар як номер як ватсапро истифода барад. Намуи смсҳои мо навистагӣ дар инҷа ҳастад. Ва бо ҳамин видеои мо ба охир расид. Дар видео ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед, дар комментария дар бораи чӣ видео кунем ҳатман нависен. То видеоҳои оянда паноҳтон ба худо.